ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай айноми юристи ҷай муроҷиат кун, скидкат мекунад. рӯз ба хайру шодӣ бошад ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи Ҷей. Мо имрӯз дар ду атрофи мавзӯе суҳбат мекунем. Якуминаш дар мавзӯе ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон клубҳоро баста карданд ва дуюмин мавзӯъ ҳамин аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон нигоҳ доштани фоҳишахонаҳо ё занҷалобӣ зиёд шуда истодааст ва айни ҳол як сокини шаҳристон, яъне ки аз вилояти Суғда низ дастгир кардан. Мо дар мавриди ҳамида чиз айни ҳол суҳбат мегузаронем. Дар мавзӯи занҷалобӣ кардан дар ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне занҷалоб гуфта кира дар назар дорем? Ҳамун нафаре ки агар ба лаҳҷаи кӯчагӣ бигирем, оддиву содафаҳм мамароза меган ку ана ҳамин шахсията ба қонунӣ занҷалоб меган, яъне ки як шахсияти дигара мегира ба як марде ба ягон сум мефурӯшад барои алоқаи ҷинсӣ кардан. Аз и духтар ё аз и занак сум кор мекунад ва ира бо ягон марди дигар мақсад барои алоқаи ҷинсӣ пешниҳод мекунад. Дар ҳамин мавзӯъ як сокини шаҳристона дастгир карданд ки зани 43 сола як марди 34 солара ба ҳамин роҳ як зана пешниҳод мекунад барои алоқаи ҷинсӣ кардан. Ва қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ин чиза дар кодекси ҷиноятӣ дохил кардагия ва ин чиза ҷиноят мешуморанд ва албатта ки ин чиз ҷиноят бояд ҳисоб бихӯрад, чӣ дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон ва чӣ дар қонуни агар аз ҷиҳати ислом бигирем. Ба ҳамин хотир касое ки ба ин кирдорҳо даст мезананд, мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 239 омадагие ки ана ҳамин шахсиятҳо, занҷалобҳо ё ки кирдорҳое ки мақсад бадахлоқона мекунанд, ягон фоҳишахона табдил метиҳанд бо мамарозагӣ мекунанд бигем. ана ҳамин шахсиятҳо дар моддаи 239 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд, парвандаи ҷиноятӣ оғоз мекунанд ва мутобиқи ин модда дар қисми якум омадагие ки ҷарима кардан ба андозаи аз 1000 нишондиҳанда то 2000 нишондиҳанда нисбати яна ҳамон шаҳрванд ҷарима таъин карда шавад ва ҳар як нишондиҳанда баробар аст ба 58 сомон. 1000 нишондиҳандаш 58000 сомона дар бар мегирад ва дар ҳолате ки агар ҷаримаро пардохт накунад, тавоноӣ надошта бошад ки ҳамон қадар маблағро пардохт кунад, дар ин ҳолат ҳабс мекунанд, яъне ки тюрма мекунанд, ба муддати 5 сол аз озодӣ маҳрум карда мешавад. Як бори дигар таъкид мекунем ки шахсое ки ба ин кирдорҳо даст мезананд, мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси ҷиноятӣ моддаи 239 ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд. ва мавзӯи дуюмӣ ки гуфтем дар ҷумҳурии Тоҷикистон клубҳои шабонаро баста кардаистанд, махсусан дар шаҳри Хуҷанд дар вилояти Суғд. аз сабаби зиёд шудани беморӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд то имрӯз зиёда аз 4856 нафар аҳолии шаҳри Хуҷанд ба ин беморӣ гирифтор шуданд, вале хушбахтона аз ин шумора чандин нафарашам шифо ёфтагиам ба хонаҳои хучон аз ҷониби духтур равона карда шудагӣ ҳастанд ва аз сабабе ки боз беморӣ зиёд нашавад, аз ҳамин сабаб дар шаҳри Хуҷанд тамоми клубҳои шабонаро маҳкам кардан, дарҳошона баста карданд ва аз ҷониби коркунони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ назорат карда мешавад. ҳар як клубе ки дар Хуҷанд қарор дорад, мабодое ки клубҳоро соҳибои худшон кушода накунанд гуфта, ба ҳамин хотир аз ҷониби коркунони мақомот назорат мекунанд ки клубҳо то як вақти муайян баста боқӣ бимонанд. Ва боз як чизи дигаро ба шумо хотиррасон мекунем ки раиси шаҳри Хуҷанд тасмим гирифтае ки баргузор кардани тӯи арӯсиву домодиро низ мақсад як муддати муайян атминит кунанд, манъ кунанд.
аз сабаби зиёд нашидани беморӣ иншам, барое ки дар тӯи маъракаҳо мо шумо худмон медонем ки меҳмонҳо чи аз тарафи домод чи аз тарафи арӯз ба шумораи зиёд меоянд ки ҳатто мумкин аст ки яке аз он нафарҳо ба ҳамин беморӣ гирифтор бошанд ва аз сабабе ки бемориро дар тӯи шаҳрвандон бисёр паҳн накунанд, тасмим гирифтагие ки тӯи маъракаро низ як муддати муайян манъ кунад. ҳоло тӯи маъракаро манъ кардагӣ нестай, лек ҳамин хел тасмим гирифтагӣ ҳастанд. ва идди хабари дигаре ки оиди занҷалобӣ гуфтем ва оиди маҳкам кардани клубҳо гуфтем, ин чизҳо аллакай ҳақиқат дора ва амалӣ шидан бародарони азиз. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад дар поёни ҳамин видео ё ки дар Instagram саволҳои худтонро равон кунен. видеоҳои нав ба нави моро интизор бошен. ҳазор раҳмати хидмат ба ҳар нафаре мерасонам ки моро дастгирӣ мекунанд ва ба суханҳои мо бовар мекунанд. ав касое ки моро суханҳои бад мегану комментарияҳои бад менависанд, значит ки ӯҳо ҳамон қадар ақл доштияну мафкураи ваё ҳамон қадар паст будае ки аз ӯ зиёд фаҳмида наметавонанд. дар паноҳи Аллоҳ бошем бародарои азиз.